ҳамада салом алейкум дӯстон, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва ин барномаи хайрия. Фаромӯш накунин лайка. Оғоз мекунем барномаро. Хайрия. барои сарпарастии канали SM Шарипов ва дастгирӣ кардани барномаҳои мо метавонед ки аз ссилкаи донат истифода барин. Ссилкаҳо дар якум комментария закрепи шудагиҳанд. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. хоб дар гирон кунед бародар видеотуно. Хуш омадед ба барнома бародар. Ма мехостам аввалан фаҳмонам шарту шароити барномаро, барое ки мумкини шумо надонен. яъне ки пурсидӣ ки неста ягон кас ки камера кана. мақсад барномаи мо чӣ гуна мегзара. Мо тариқи видеои занг мезанем шахси муроҷиатгарда ва ҳамин суҳбати мо сабт мешавад. Барнома дар асоси ҳамин мешавад. овозат нест. Овозат паст шуд. навошник мондагӣ? Бия сар занг занам. Хоб, салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. хоб, ва алейкум ассалом. Давҷа гуфти ҳо тамошо мекунем видеоро. тамошо мекардӣ, баъд гуфти чӣ хел сиёмка кунем ира. Ман нафаҳмидам мақсади гапта. як видеои гари шуморо акай Маҳаммадҷон тамошо кардам. Вай бародаре ки ҳо дар кадом шаҳре буд бо як бародарига омад сиёмкаш карду. қати оилаша ҳавая тамошо кардам якум барномаша. Мақсад бо диюмшам тамошо кардам амуҷа. як одамига телефона просто қапидагия амуҷа, баъд вай гап зестайда барои ҳавай просто амора ҳавая дидам, барои ҳавай гап задам. Не хай барнома асосан ҳами суҳбат мерава қати одами муроҷиатгар дар ҳолате ки агар дошта боша як одаме ки бигира сиёмкаш кана ё ки худаш имконият телефонша қабида надошта боша, хай мекунанд. ихтиёр дар шумо ай мақсад. Ту чунин одам надошта бошӣ, ман наметавонам кай Британия роӣ кунам та. барнома сабт намешавад магар ки бугӯӣ не ман чунин одаме надорам ки мара сабт куна, пас сабт намекунем барномаро. мисол даст сихтондай. Шит фаҳмо қабул фаҳмидем ака. хоб, гӯш мекунем. чӣ мушкиле доштем шумо? ана акай Маҳаммадҷон, бародари азиз, 29 декабри 2024 як криша як ҷо кор мерам. як криша баландиш где-то як 5 метр айда. ҳамин криша меом дар таҳ мезанам. ҳам хел чих меғалтам. короче ҳамин ҳар ни почаҳо ман намемонам, як поча мемонам. ҳамин пои ростма ҳам хел се ҷо мешкана. тоҷикистон мерам. ҳамин диюм чорум корпуси қараболо мерам. ҳамуҷа доктор гуфтани гап намоз астай. пеш ҳавай рафтам ҳамиҷа. бисёр вайш кардан рекомендовать кардан ки бисёр мақсад доктори хубай нағзай зур ҳамин пушкастагиро мефаҳма. пеш ҳавай рафтам. рентгени свежи дидаш, гуфт ки бачаҷон ман ҳамин вайш мекунам. гипсш мекунам, гуфт 100% мешава. як 45 рӯз гуфт мести 100% мешава. гуфт баъди 45 рӯз гуфт биё гипса снимат мекунам. баъди 45 рӯз гипса снимат кард. баъд чигас амуҷа харид додам. чигас гирифтам. ба чигасо қати омадам хона. аёдам баромад ки занг занам бугумаш ки ҳамин вай чигасоро ман кай мепартом. ба фаромӯш кардам бугумаш зангш задам. пгаша занг задам, гуфтам акай намоз ман ҳамин чигасома кай мепартом мақсад. ба гап зад, гуфт ки ҳамин як моҳи роҳна гуфт бигард. ҳамин почат гуфт 100% мешавад. мераи футбол мезанӣ 100% мешавад. ягон кор намекунӣ 100% мешавад. мераи мақсад футбол мезанӣ яъне ки кор мекунӣ да уҷед. яъне ки сеҳат мешавад. мушкилӣ надора. ана ман як моҳ зоид гаштам. май, феврал, марта гаштам, апрела гаштам. зангш задам, гуфт ки биё бурга рентгенш мекунам. рентгенш кардам. рентген шадид гуфт бачаҷон, додарҷон гуфт 100% шудагиай. и ҳамун зардувои ҳамун удар хӯрдагиай, ҳамун зардувои байро ҳавай дар мекуна. вай соз мешавад. ягон рафисаш набош 100% шудагиай пот. бира вай тамом уҷе бира метунӣ кор кунӣ. ман ҳамин як гуфт ки чигасоро парто ба тиёқ бига. ба тиёқ где-то як бо чанд қагад ҳамун тоҷикистон ба тиёқ гаштам. ҳамин тамом гуфт бира кор кун 100% кор мекунӣ. баам хел дар мекард. хай гуфтам вай зардувиш боша мегзара соз мешава. соз нашид акай Маҳаммадҷон. баъд ҳамин чӣ омадем? хестам ба автобус ҳамин Новосибирск омадам. ҳамиҷа гуфтам кор кунам ки уҷе ҳамин дидам ки уҷе бо дардаш сухтанаш бисёр карда нашид вообще кор карда. баъд ҳамиҷа балнисаи Новосибирск балнисаи Нито меган. ҳамиҷа записатсия кардем пеши ҳамун як доктори ҳамин травматологӣ. вай 33 сола стажи корӣ дошта. пешаш даромадам. баъд гуфт ки
свежи рангин мада гуфт дар кораи ҳамун ҷош 1900 рубл свежи рангин кардем ака свежи рангин кардем дидак ҳамин сраза гуфт ки и поча гуфт вай ҳамин хел удар хурдагия гуфт ҳамин ҷое ки по ҳам хели хад мешава уй мешава ҳамунҷа часпидаида иш да иш часпида ҳамун астағуно ана ҳамун ҷое ҳавайда ози мега ки протез мемонем. яъне ки и хатоги духтур шидагия хатоги ҳам доктор намоз гуфт ҳани гап чорум корпус қараболо ҳавай бовар ки ман додарҷон бачаҷон гуфт ҳами гирч мекунам 100% мешава охи ман ака чи бачаҷон додарҷон мара нагу ҳамун гирч ҳамун ренгина диди свежира ки и пора ба вай намеша ира сраза оҳан протез мондан дар кораи охи ҳами сраза гап мезади мегуфт ки бачам ай дасти мани намеоя вай ба гипс соз намешава вай мара метунист ки ҷавоб бутия сраза ман қафои як кори га мешидам ина ман ака 6 мошид ки кор накарда содам ай 29 декабр ай 2 январ гипсамон ай 2 январ то ҳозира ина ман ягон ҷо ягон капек кор кардаги нестам алҳамдулилла шукр зан фарзанд мисол зиндагӣ дорум. ман дар чиш ҳайрон шудастам ки гуфтае ки чигасҳоро партов ба тиёқ раб кард охи ҳами тиёқ вақте ки чигас набуд чигас ҳам мақсад ихтироъ кардагӣ набуданд ҳамон вақт тиёқ истифода мекард мардум яъне ки як чизе ҳастае ки ту борта да ҳамон будозӣ ҳамин чигас тиёқай фақат тиёқи замонавӣ ма маънои гуфтаи ҳамун духтура нафаҳмидистам ки чӣ маъно дорад ки чигаса партов ба тиёқ раб кард яъне ки яъне чӣ и масхара буд чӣ буд ман намефаҳмам ҳамун скаре сивам хеле дига да масхара мегзара барои ки ака типа ҳамун чигас тиёқ чигас ҳардаш як чизай ҳардаш як функсияра иҷро мекунанд гапат маъқуле акаву баъд ҳами чигаси хелая ки ду тагай вай веста падимат мекуна ҳамашада а тиёқ просто ҳамун веси ҳамун равнамеси веста мақсад вай хайр метонист ра буга ки як чигаста партоя та дигаш қати бугард мешид не ки гапие ки чигаса парто тиёқ қати бугард и мақсад дар умум тира гуфтан ки ба як чигас бугард ё ки ба дуташ бугард ты худ мефаҳмӣ мақсад ҳамун чигас ба ту лозима ё ин ки не яъне кори духтур ин нест ки тира буга ба чӯ бугард ё ки ба чигас кори духтур он аст ки тира муолиҷа кунад мақсад нигоҳ кунад ки даоҷа чӣ гап шудагие яъне ки ту муддати моҳ зиёд ба чӣ гаштиям ба чигас ва бо гипс дар по Вот сюда будете, да, ставить вот здесь. То есть у него только вот здесь сломано или выше тоже сломано? Вот смотри, вот здесь сломано кусок, и вот здесь сломано, да, получается, и вот здесь пусто, да? Вот это вот. 3 больших куска, даже 4 вот внутренних фрагмента, все должно быть вот здесь. Ничего себе, сколько он отходило, да, выше? Это что, получается, он просто ушел туда или сломался он? Нет, ушел. Просто ушел, да, туда. Депрессия. Давление. Ну, очень тяжело. Инвалидизирующийся. А после вот этой операции можно еще дальше настройки работать, да? Ну, по крайней мере, условия. не баъдан баъде ки тира дар Россия чунин хулоса гуфтанд ки чӣ задан дар кораи протез баъд дига вай да алоқа накарди духтури пешинада зангаш задам чанд бор вай телефонша бардошт гуфтам ки акай доктор шумо гуфте ки баъди гипс як моҳига ба чигас бугарде 100% меше бире футбол мезане кор мекуне 100% наман баъди ӯ боина 2 моҳига дар тоҷикистон зоидтар истодум вай ӯ гуфтаги ту зоид истодум мисол чанд қай гуфте баъди гипс бова вай чигас қатӣ гаштан зоитӣ як моҳ зоитӣ даже гаштаман ина поча ман ҳолам дард дора намешава иҷа Россия омадам рентгенш кардам диски МРТ меган ҳам диски МРТш кардам 3300 ҳамаш иҷа мақсад нишон додан дидан ки по ҷош да нестай чӣ хеле буд ҳам хел поча мондай мега ки иҷа протез меган намонан ҳами вай ҳам хел бес мега 100% мешава вай соз мешава ӯ ягон мушкилӣ надора охи гуфтам акай намоз охи ҳамин почаи мана уже ина 6 хуб хоҳиши шумо ҳаме ки ҳамин сума даст ҷамъоварӣ карда бутонем хуб бале рости як ҳамин чанд группон да гап задем ҳама 1000 рубл 500 рубл 3000 2000 мисол ҳамсинфову бачаҳои қишлоқҳову ҳамино ҷамъ кардан инҷа як где-то 78000 рубл ҷамъ шудаги инҷа коғазош ҳамаш ҳастанд акай маҳамаҷон агар вай боша нишон метим ака
جا مثال نه چند بخیره بخیره نشوناتی مثال пота метавонӣ документа хубтараш нишон медиҳад ки оз пад ютуб правила дора барои документ маълумоти шахсӣ гуфта метавонам видеоро махам кунам ҳозир ту кор намекунӣ дар ғарибӣ ба ҳисоби чӣ зиндагӣ мекунӣ баъд این همینجا یک خوننده خوب همینجا قطعی توقعیم هستم همینجا همین خونندهش میتیم 3000 شا توقعی میتیم 3000 شما فهمو انا مقصد خورد خوراک همین هر روز 400 و 500 سوم خاکی شرایطی همینجا شما خود میدونید راست خود داره های بچه جمع کردن ایش و ایش 100,000 مو جمع کردن همینجا راستی خیلی بور از خود میشه و ایس میشه و اوس میشه و یا باور که همه جون همین хай бародаро хитон диден ҳолата фикротно дар комментария бинависен мақсад бинин арзандаи кӯмак боша агар бетараф набошен мақсади хеле бародар видеоҳо ки тамошобини худаш хулоса имрӯрада мешава ҳолатое ки як хел ниёзманд хафа мешава мега ҳеҷ ҷамъ нашид а як хел ниёзмандое ҳастае ки мо миллион зиёд ҷамъ кардагием мақсад бинанда худаш тамошо мекунад бинанда худаш хулоса мебарорад ки мисол одаме ки муроҷиат кардаги арзандаи кӯмак ҳаст нест худшон хулоса мебароранд мақсад худшон решение мекунанд чӣ гуна кӯмак кунанд барои ҳам хотир аз мо чӣ вобастагӣ аз мо вобастагӣ ҳамое ки дар дарди шуморо масалан дархости шуморо ба ҳамагон расонем ва ин кор албатта ки мо рад намекунем бале бале хуб хай ҳаракатча ки мо кардем мисли ҳамешагӣ мегӯм баракатча ай Аллоҳ интизор мешавем бародар иншаллоҳ аллоҳ аввалш мисол шифоидиҳанда аллоҳи меҳрубонаю хай ками бародаро бо сабаб мешаванд бале дастгирӣ кунанд иншаллоҳ бо ҳамин дар помо ки бихезем бо иншаллоҳ ҳастем бале хуб бародаро фикротно дар комментария бинависен лайк монданро дар барои дастгирии чунин барномаҳо фаромӯш накунед ҳамада хайр то видеоҳои оянда хуб бародарҷон насиб боша видеоро ман амирӯз ҳаракат мекунам бирорум картата навис чӣ картай номери телефоне ки дар карта пайвастай номи банк ва карта ба номи кияй ҳамаша як текст карда хушрӯ навис ман копия мекунам мемонам маълиш ака маълиш гап нест хуб панот ба алло алло шотия маълака раҳмат азор хайрия